салом алейкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. Умедворам ҳамаи шумо хуб ҳастед. Тамошобинони азиз, имрӯз якчанд новинкаҳои спортстил омадагиам мехоҳам шуморо нишон диҳам. Дар бозори Корвон, тарафи Тилобозор, 8-ум дарвоза, саршавии дуюм қатор духтарако. Ина бинен, дуюм қатор навистагай. Ана инҷа биёен, беҳад либосакҳои хушрӯ дора барои шумо. Ина новинка. Чандиан ино спортстилора бинен. Ина духтаро шарфошон катя. Аҳа. 280 сомон. Айчилаш то 56 размер будай духтарако. Нигоҳ кунен, шарфошон катян. Ана, диден чӣ хушрӯ материалошон духни. Тамошобинони азиз, интернет-магазини Тозон як иқдоми хуб пешниҳод кардагӣ ҳаст барои муштариё. Яъне духтарако, бо харид кардани техника шумо муштарии анамин интернет-магазин ба ҳисоб меравен ва дар оянда ба шумо амихе имкон пайдо мешавад ки соҳиби хона ё ин ки мошин гарден. Духтарако, аҳамиятият чӣ қадар тӯҳфаҳои хуб пешниҳод шудагиай. Марҳамат, нозукиҳои и кора метавонед ки аз худи анами хоҳараки мо пурсен. Рақамҳои телефоншон ҳастай, нависен ватсапда, бо кора хушрӯ мефаҳмонандтона. Духтаракои мо беҳад бисёр коркадестиян ҳозӣ. Шумо дар хона нишаста кор мекунен. Фақат телефон дар кораитона тамом духтаро. Иҷа хариди зиёдӣ нестай, ҳар моҳа харид нестай. Хулас нависеншона бо пурра мефаҳмонандтона. Нитка чандта расветка дора? 280 сомон. Духтаракое ки спортстила нағз мебинен. Марҳамат, метавонен омада аз пеш бобинен. Рақамошона мемонам барои доставка хичона пурсен духтарако. Касе да мисол доставка дар корай, аз хичон пурсон шавен. Ана баъд аз ана ино новинка омадага. Ё чанди? 220 сомонам хе дарозаки хушрӯвай. Размераш чӣ хелай? Размер айчилаш то 52 будай духтаро. Иҷада бо ана фендиш ҳастай. Ичам амхе? То 54 мешавада. Нархиш чанд? 220 сомон духтарако. Марҳамат, бо арзон мешидай. Ана бо не намудош ҳастай. Иям 220 сомона. Иҷада бор бисёрай духтаро. Метавонен биёен бо айпеш хутон тамошо кунен. Ино чанди? Инош 200 сомони будай духтарако. Мана размерашон иёям ҳамхе стандарт нянд. То ами 54 мешавада тақрибан. Ана баъд духтаро двойко омадагиай. Ино тоқаяна? Ина худиёи дароз омадагиай. Ино чандан? 220 сомон. Пешаш утижокай. Бо арзон меша духтаро. Метавонен бо ай пеш омада хичонкати гапзанон кунен. Ана ба двойка кати юбкошонан аҳамиятенда спортстил. Размерашон чӣ хелай? Размер то 56. Мана ина духтарако бинен. Аҳа. Ира бисёр мепурсанд духтарако, ина бинен. И чанд смай? 250 сомон. Ина расветкош духтарако, оверсайсай стилиш. Материалиш вилвет ая? Материалиш мелки вилвет. Рангакои беҳадам хушрӯ. Ина двойкои боло. Ина чанди катюбка? 250 сомони духтарако. Мана ино брюкатян. Ё чанди? 200 сомон ана ино. 200 сомон. Ана баъд ҳаст спортстил халатои дароз. Ино чанди? 250 сомон духтаро. Бо арзон мешидай. Чанд ранг дора диден? Ана баъд бо двойкои фасони дига. Ана ино юбка катияй. Ино чанди? 250 сомони духтаро. Бинед чанд расветка дора. Материалошон двухниткаяй. Ана баъд духтарои вилвет пурсида будан. 180 сомон шудагай акция рафтистай. Размераш чӣ хелай?
аз 48 то 52 размер ҳаст духтарако. Велветай материалаш. Марҳамат, хоҳишмандо. Ана новинка. И чандай? Има 250 сомон, размеро 48-56. Ана 250 сомон, 48-56. Короче. Хулоса духтаро. Чанд ранг дора. Бохчона пурсен духтаро, чизе ки намефаҳмен аз навор. Марҳамат, рақамои WhatsApp-шон ҳаст, нависен. И чанд пулай? 250 духтаро, иам двойкаяй. Ана баъд ино новинкаян. И тройкая, шарфам дора? Ана и тройкошон хушру духтаро. Шарф, халат, киртай базови. Чанд пул нархиш? 350 сомон. Материали двухнитка духтарако. Тройка. Мана диден? Шарф, ана михе халат, кирта. Чихелики хичон напуштаган. Киртош остин дарозая. Мана. Расветкоша бинен чихаранга. Кой хушрай. Размераш чихела? Размеро 48 то 54. Аз 48 то 54. Балшмерка бдай духтарако то 56-58 мешава пушен духтарако. Бинен чихаранга кой фасон. Беҳадам хушрӯ. Материалшон двухниткаяй. Мана намо туркиё аст ку ам хеле материалш. Хулас духтаракои хушрӯ. Бори дигар такрор мекунам, ин навор аз бозори Корвон буд. Тарафи Тилобозор 8-ум дарвоза саршавии 2-ум қатор. Ина биёен. Баъд ма шумода ҳозир распродажаҳошона нишон метиҳам. Ино тез распродажа мекунанд. Имҷа чизе ки мебинен распродажа. Чандиян ино? Ино 100 сомон. Ина куртка, 130 сомон. костюми джинс 130. Хуса ҳамаш ҳар хел нархошон распродажа. Ина ино чандиян? 130 сомон. Не костюмакора бинед 130 сомон. Чанд ранг дорад? Нигоҳ кунед. Бисёрай рангош. И чандай кардиган? 150 сомони кардиган. Хулоса ина духтарако ҳамаш фасон. Ино чанди? Иё 150 сомон. Ина двойкоям халия? Ана ино 150 сомон. Диден? Кати бурукошон акция рафтистай. Ина расветкоҳош духтаро. Двойкоҳо. Материалошон мрамрай. И киртоо чанди? Ина духтаро, ина и киртоям распродажа шуда 150 и кам мондагиай. 150. Мана рангакошон чанд намуда. Метавонен биёен аз пеш бо катихчон гапзанон кунен. Мана чанд рангак омадай? 150 сомони духтор шаҷоиб хушрӯа. Мана баъд духтарако инчунин дар инҷа шумо анами намуд рукава пайдо карда метавонен. Ина бинен, и барои духтаракое ки сатр мепӯшанд бисёр хушрӯвай. Мана марҳамат, маҳкамак либосои 3/4 агар хоҳед пӯшидан аз анамино гирен хушрӯвай. Аз таги курта мепӯшен беҳад фасон. Ино чанди? 50 сомони. Баъд духтарако инам хелиё доран, шапчикоҳо доран, иҷада остин доран. Хулоса ҳамаи чи ҳастай. Диден? Нархошон чандиян ба инора? Нархошон 35 сом, 45 сом. Нархошон ҳар хел будай духтаро. 35 сомон, 45 сомон. Хулоса ай пеш биёен бо мебинед. Ина бинен остинакои инам хел доран. Ина расветкаҳош дар амҷа ҳастай ҳами чизо. Метавонен ки бо хитон омада пирсон шавед нишонтон метиҳам.